салом ба ҳама, хушомадед ба канали мо. Дар ин видео мо бозӣ мекунем, пул кор мекунем ва пуломона мегирем. Ссилка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва биё пешаи пуломона гирифтан биё камтар дар бораи бозӣ гап занем ки чӣ хел бозӣ карда мешавад. Онҷа старта интихоб мекунем. Тамом бозии мо сар шидаг, мо дига истифода намекунем. Телефонро дар ягон ҷо мемонем. Телефон худаш ба таври автоматик ба мо танга кор мекунад ва тангара метавонем ҳақиқӣ ҳаллиш кунем. Ҳоло боша уровни бозии маро нишонсая ки мо ҳозир уровни 1 даем. Поёнда боша се намуди значок десая, якамуш соата нишон десая ки моро чанд дақиқа мо ҳам бозиро истифода бурдесем. Дуюмаш боша процентай, процент кам шудан гирифт, мо пул кор кардан мегирем. Ва значоки сеюм боша скорости пул кор кунӣ нишон десая ки мо ҳозир 437 гигахеш пул кор кардем. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара. Поёнда продолжита зер мекунем. Ман 0.00040 кор кардам. Наградаро интихоб мекунем. Менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан дар поён ҳамин значокка интихоб мекунем. Дариҷа дар поён VST-ро зер мекунем. Айна баланси ма 39 сент буд, 40 сент шида. Поёншда боша нишон дагия ки 10000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Поёнтарда боша нишон дагия ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, Ayer, Tem, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидесем метавонем пуломона бигирем. Минимал каш дар бисёри кашлокҳо 3.5-4 сомон мешавад. 0.5 USDT нависондагия 3.5-4 сомон мешавад. Ва Binance интихоб мекунам. Поёнда подтвердита зер мекунам. ҷое ки идентификатор Binance нависондагия ҳамин ҷо мо бояд рақами кашлогмона ставид кунем. Мебуроем айбозӣ ва Binance кашлока мекушоем. Дар баланси ман $7.93 ҳаст. Аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин значокка интихоб мекунем барое ки рақами кашлогмона копироват кунем. Боло дар ID нависондагия ҳамин рақами кашлогмона як бор дар экран зер мекунем. Ҳамин ID ё ки ҳамин рақами кашлогмон копироват мешавад. Рақами кашлогмона копироват кардем, бо бозида меоем. ва ҷое ки идентификатори Binance нависондагия ҳамин ҷо рақами кашлогмона нав мо копироват кардем, ҳамон рақамро ставид мекунем. ҷое ки количество нависондагия чанд қадар пуле кор кардем менависонем. Дар баланси ман 40 сент ҳаст. Ман мехоҳам ай ҳамин ҷо 38 сентша бигирем. Минимал каш боша 35 сента, яъне 3.5-4 сомон ки кор кардем метавонем пултона бигирем. Пули коркардагимонро нависем, подтвердита зер мекунем. Як бор дига подтвердита зер мекунем. Ҷа моро гуфтесае ки барое ки шумо пултона бигиред, шумо бояд верификатсияро бигзаред. Подтвердита ки зер карда селфи камера пайдо мешавад, селфи сурат мегиред, пул дар баланси шумо мегзарад. Ва биё ҳозир ман подтвердита зер мекунам, верификатсияро мегзарам, бо видеоро дамоша шумода нишон медиҳам. Ҳамон пула дар баланси ман роӣ кардан 0.38, яъне 38 сент дар баланси ман роӣ кардан. Ҷа моро гуфтесае ки поздравляте, вы успешно вывели эту сумму, вы получаете её в течение 3 дней. Моро гуфтесае ки 3 рӯз ҷудод кунем, баъд пул дар баланси шумо мегзарад. Биё назад менюи бозида меоем, мебинем баланси моро ва ина баланси ман 2 сент шумо. Мо 38 сентша гирифтем, 40 сент буд баланси мо, 2 сенташ монда. Биё паи Binance кашлока мекушоем, мешавад ҳолатое ки пул барвақттар дар баланси мо мегзарад. Биё як бор кашлока апновид мекунем. Не пулоли ҳам нагузашта, баланси ман ҳозирам $7.93. Ҷудод мекунем пул дар баланси ман бигзарад, бо ман видеоро дамоша видео мекунам, шумода нишон медиҳам. Ва ина ҳозир 23 феврала якшанбеи рӯз соат 12:48. баъд тамом пул дар баланси ман гузаштак, баланси ман $8.31 шид. Аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значокка интихоб мекунем. биё дар ҷо мебинем кай пул дар баланси мо гузашта ва чанд қадар пул дар баланси мо гузаштагия, ҳамаша дар ҳамин ҷо мебинем. Транзаксия нависондагия ҳамин ҷо мо дар сообщение омагия, ҳамин сообщениеро мекушоем. Дар ин ҷо ҳамон пулое ки мо дар мегзара историёша дар ҳамин ҷо нишон медиҳад. ва ина мо 0.38 USDT, яъне 38 сент гузаронда будем, пул дар баланси мо гузаштагия, история да моро нишон десая ки пул мо да гузаштагия ва поёнашда боша числаву соатоша. Пул мо да гузаштагия соати 6:46, 26 феврали моҳи 2 феврал мешавад 2025. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.